салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. Имрӯз ҳоли аъзоёни бошгоҳи Каталонӣ мисли рогумзадаҳо шудааст. Пас аз ногаҳонӣ баён кардани Хави аз тарки даста карданаш, Лапорта ва дигарон дасту по хӯрда шудаанд. Расонаҳои испанӣ бошад, фаъолона дар ин бора мақолаҳо ба нашр бароварда истодаанд. ҳатто агар Барса қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо шавад, ман аз даста меравам, изҳор кард Хави. хуб, ки дилу гурда карда чунин фишорро қабул мекунад ва омодаи сармураббии Барса шудан аст? Инаш ки як тараф даста худ зураш ба кӣ мерасад ки харҷ карда сармураббии нав ҷалб кунад. имрӯз пурра гапу чапҳоро дар ин бора ба шумо мерасонем. ҳатман обуна шавед ва наворо то охир тамошо кунед. дӯстон, рӯзи 1 феврал ду дастае ки солҳои охир шӯҳрати зиёд касб кардаанд, Ал-Наср ва Интер Майами бозии дӯстона баргузор мекунанд. тамоми хабарҳо атрофи ин бозӣ мебароянд ва ширкатҳои букмекерӣ коэффициентҳои калон ба онҳо дода истодаанд. шумо низ метавонед аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода бурда тамошои бозиро ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонусу ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. президенти даста Жуан Лапорта оиди рафтани Хави қайд кард ки Хави гуфт ман баъди анҷоми мавсим тарки Барселона мекунам. Сабаб фишори зиёд ва натиҷаҳои бад гаштанд. Ин қарорро ман қабул мекунам, чун Хави легендаи Барселона ва шахси ростқавл аст. муносибати ӯ бо даста бо эҳтиром ва сазоворона мебошад. боварӣ дорам ки Хави ва ҷамъи мураббиёни даста то охир бо Барса пайваст мемонанд, менависад сомонаи AS. чӣ хеле ки маълум аст, асабҳои Хави дигар тоб наовард. ӯ дарк кард ки дигар бо чунин фишор истодагарӣ кардан наметавонад. Хави оиди қарор дар вохӯрӣ бо бозингарон ишора намудааст ки нороҳатам ки шумо бо инро хабарро фаҳмидед. ман чанде пеш қарорамро бароварда будам ва нахостам ки дигар интизор бимонам. боварӣ дорам ин қарор ба фоидаи ҳамаи мо мешавад. ҳам ман аз фишорҳо берун мешавам ва ҳам шумо озод бозӣ мекунед. ман боварӣ дорам ки мо ҳоло ҳам имкони садо боло карда ғалаба карданро дорем. ин ҷавоби сазовор барои нафароне мешавад ки моро аллакай гӯрондаанд. ҳатто ҳамин ҷо ҳам Хави аз фишор суҳбат кард. ба фикрам дигар касе савол оиди барои чӣ Хави қарори рафтанро баровардааст надорад. шояд агар Хави каме таҷрибаи бештар медошт, то охир мерафт. масалан дар он тараф Тенхак аст ки ҳатто зада Кубанд ҳам худашро ба карӣ андохта равған дар сар ба майдон мебарояд. даста ба чемпионшип ҳам равад ки мухлисони МЮ ба назар ин исоротро аз ӯ намефаҳманд. хайр, мо аз Тенхак ба мавзӯи худ бармегардем. расонаҳо менависанд ки футболбозони Барселона хулосаи умумӣ баровардаанд ки хуб мешуд агар сармураббии ҷадид Луис Энрике мегардид. худи мутахассиси испанӣ бошад аз посух ба ин савол худдорӣ кардааст. Энрике дар ҳақиқат варианти бад барои Барселона нест. ӯ аллакай инҷо кор кардааст ва натиҷаҳояш ҳам хуб буданд. илова бар ин ӯ аз Испания мебошад ва муошират бо бозингарони ҷавон мушкилие эҷод намекунад. ҳолати феълии Энрике ҳам дар ПСЖ он қадар форам нест. яъне ба назар ӯ дар ин вазифа дуру дароз мондан намехоҳад. барои ҳамин чаро ки не. аммо бори дигар бояд ишора кунем ки мушкилии Барса дар дохили даста мебошад. агар эмоцияҳои Хави намебуд, шояд даста ҳеҷ гоҳ ӯро иваз намекард. ҳатто Энрике бо ин таҷрибаи доштааш эҳтимолан корро то охир мебурд. ҳатто агар дар теория ва эҳтимол Хави қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо шавад ё то ба финал равад, ӯ тарки даста мекунад. ба фикри шумо варианти овардани Энрике ба Барселона имконпазир аст? ҳатман ки дар комментария фикратонро нависед. ҳоло ки мавсим идома дорад, даста дигар вариантҳоро низ кофта истодааст. ёфтани маълумот ва сармураббии ҷадид бо чунин ҷамъи бозингарон кори мушкил нест, вале Лапорта 10 бор ҳисоб карда баъдан харид кардани аст. анализи кори Хави, дидани иқтидори бозингарон ва талаботи кандидатҳо метавонад ба хулосаи аниқе оварад. афсус, роҳбарияти даста ҳама нафақахӯрон ҷамъ шудаанд ва фикру назарашон ҳам ҳамин хел аст. Жерар Ромеро менависад ки каталониҳо бо сармураббии Реал Соседад Имануэл Алгуаси ба алоқа баромадаанд. шахсан моро кандидати сазовор намеҳисобем. Реал Соседад бо стили Кройф бозӣ мекунад, вале Жуан Лапорта чӣ хеле ки мегӯянд оби даҳонаш ба Юрген Клоп рехта истодааст. ӯ мехоҳад кӯшиш кунад то Клоп аллакай мавсими баъдӣ ба кори худ баргардад. ҳамзамон Ханс Дитер Фликт ҳам дар садри рӯйхат ҷой дорад.
Жоан Лапорта аниқ ба олмониҳо рӯй оварда истодааст ва Флик ба қиёси Клоп озод аст ва майли кор ҳам дорад. ҳамзамон Тиаго Мота, Рафа Маркес, Ҷованни Ван Брохост ки ҳоло бекор аст ва Микел Санчес аз Жиронаро дар ин вазифа арзанда меҳисобанд. Вариантҳо зиёд бале, вале ҳамаи онҳо бо роҳҳои гуногун ва системаи хосашон кор мекунанд. инҷо мисли кӯдак рафтор кардан нашояд, чун даста агар дар интихоб хато кунад, боз як зарбаи обдор аз ҷиҳати иқтисодӣ қабул мекунад. вақт ба мо нишон медиҳад ки кӣ сармураббии даста мешавад ва ба ҳамин навори мо ба анҷом мерасад. пайгири мо бошед ва аз хабарҳо сари вақт огаҳӣ пайдо кунед.